салом ба ҳама. имрӯз ман ба шумо дар бораи 5 зани ғайриоддитарин дар ҷаҳон нақл мекунам, ки ба мавҷудияти онҳо шумо бовар намекунед. ва дар омади гап, агар шумо то ҳол ба канали мо обуна нашуда бошед, пас ҳатман тугмаи сурхро барои обуна шудан пахш кунед ва аз видеоҳои оянда бохабар бошед. ҷулия гюнтел як духтари оддӣ нест. Бо тахаллуси злата ҳунарпешаи жанри резинӣ аст. дендаҳояш табиатан бениҳоят чандиранд. ба шарофати он позаҳои аҷибтарин дода мешавад. истеъдоди беназири ҷулия гюнтел дар синни 4-солагӣ, вақте ки духтарони ба зур 6-сола буданд, мушоҳида шуд ва баъд ӯро ба омӯзиши дар мактаби сирк супорида шуданд. камарбанди австралиягӣ Пенни Браун тамоми кӯшишҳоро ба харҷ дод, ки мисли Ҷессика бошад. бачаҳои карикатурае ки Роҷер Харгӯшро хошиякӣ кардааст аҷиб аст, аммо духтар на танҳо 6 қабурғаашро аз тан ҷудо кард, балки дар тӯли 23 соат дар як рӯз корсети хеле тангро низ дар бар мегирад. доштани камари арӯсӣ ба ӯ хеле писанд аст ва ба орзуяшам мерасад. ин як духтари ғайриоддии поляк аст, ки яке аз қавитарин занони ҷаҳон аст. бениҳоят, аммо вай тавонистааст дар пауэрлифтинг 500 кило танк кунад ва ӯро инчунин рекордсмени бардоштани одамон ҳам мегӯянд. камари камтарин дар ҷаҳон. Ман фавран мехоҳам қайд кунам, ки Кенни Юэн ҳеҷ гоҳ ба ҷарроҳии пластикӣ муроҷиат накардааст. қадди ӯ 160 сантиметр ва камар дар корсет диаметри ҳамагӣ 38 сантиметр аст. ин зан ҳамеша муди Викторияро ба худ ҷалб мекард. аз ин рӯ, вақте ки Кетти 38-сола буд, грифт Жонер, спринтер, зани босуръаттарин дар ҳама давру замон Флоренс Грифт Ҷойнер, варзишгари маъруфи амрикоӣ, 3 карра чемпиони ҷаҳонии олимпӣ дар масофаи кӯтоҳ, рекордсмени спринт давидан дар карьераи варзишии Флоренс Грифт. имконпазир аст, то 16 июли соли 1988 ба ду қисм тақсим карда шуда буд ва пас аз он рӯз дар мусобиқаҳои интихобии бозиҳои олимпӣ дар Индианаполис гирифт. дар масофаи 100 метр ғалаба ба даст оварда, рекорди бениҳоят ҷаҳонии 1049 сонияро ба даст овард, ки ин натиҷа то ба имрӯз барои сабабҳои маълум ӯ фавран ба бозиҳои дӯстдоштаи олимпиадаи соли 1988 дар 21 сентябри соли 1998 табдил меёбад. Флоренс Грифит Ҷойнер дар хонаи худ дар шаҳри Мишини, Калифорния дар Экзо вафот кард. ҳамагӣ 38 сол дошт. видеои мо ба поён мерасад дӯстон. агар ба шумо писанд омада бошад, ҳатман дар видео лайк монед. хайр, то видеоҳои оянда.